ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй кардам ки мо ҷамъ кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира. агар шумо ҳам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан агар шумо ҳам дошта бошед, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имои экраномада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастаи хонаи фурӯшӣ бо нархи арзон аз ноҳияи ҳамадонӣ, ҳастаи хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, ҳастаи аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтад ва аз дигар тарафҳо. ҳам квартира ҳастаи, ҳам хона ҳастаи, ҳам замин аз шаҳру Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва Қурған дигар ҷо ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом територия ба шумо хона, замин лозим аст. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем ва курси имрӯза 1000 баробар аст ба 133 сомону 50 дирҳам. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, чӣ хеле ки боре ки набошад, борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, территорияи метроҳо, дачаҳо борои шуморо қабул мекунам. баъз ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, хоб Турсунзода, инчунин ба Варзо, хоб территорияи ба Хатлон 25 ноҳия, территорияи шаҳри Бохтар, Восе, Кӯлоб, Данғара, хоб территорияи Калхозобод, Панҷ, хоб Хӯросон, Ҳамадонӣ, обшим 25 ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи шаҳру ноҳияҳош оварда мерасонанд. сета рақам доранд ки ҳар се рақамошро кор мекунанд. ҳар сеш дар WhatsApp доранд. Компания Нака Ёқуб беҳтарин компания таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад. бори шуморо бо гарантия соҳу саломат бурда мерасонанд. агар маълумотои бештар хоҳем фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамошро нависед ё ки занг занед, ба шумо маша фаҳмида метавонам. агар аз номи канали Рахштеҷа гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунам. марамат мо компания грузоперевозка Нака Ёқубро ба шумо тавсия метавонем, метавонем ки ботона рӯй кунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, дар сари канал пушти масҷиди Калонда, ҷойи беҳтарин. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки полнихо ремонтҳои замонавӣ, об ва свет аста, 1 та калидор, 2 та телевизор, 1 та кондитсионер, кондитсионери 12 куба, 1 та холодильник, қолинои қимато, парда ва качайка дӯстони азиз ва ду дона дига спални гарнитурам дорад ки инашам қатишон метиҳам ва стиральни машина, дарахтони мевадиҳанда, гидашмаҳка ва ҳуҷҷатош 100% лаби дайру дорад. хона ҷои беҳтари аз 2 пара дайру ҳастае, об ҳастае, проблема нест ва хоб масҷид, мактаб, мағоза, метпунктамаш дар наздикишае. хона срочно, бениҳоят срочно фурӯхта мешавад бо нархи арзон. 250 000 сомон аст, камтар муомила мешавад ё ки ба ягон квартира ки дар шаҳри Душанбе бошад алиш мешавад. квартира ки тайёр бошад аз шаҳри Душанбе вариантотра мақсад ки пешниҳод кунед алиш мекунад. дӯстони азиз, хона бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. мақсад ки ҳама чӣ дорад. кондитсионер, холодильник, қолин, парда, мақсад стиральни машина, обшим, спални гарнитур, обшим ҳама чӣ ки тайёр аст. хоб ду та рақам аст ки ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунанд. фақат илтимос харидори аниқ беҳуда мегӯяд, норад накунед. хона ремонтҳои замонавӣ аст ки фақат медори зиндагӣ мекунӣ. хел нархда редка меғалтад. хоб кадомида ки мақсад ки лозим бошад на занг занед, маълумот чагирем. бо ҳамин хонара ҳуҷҷатча кадам метиҳанд, дар ном тонед ки ҳуҷҷатча кадам метиҳанд. марамат дигар маълумотои пурра аз рақамошон аз инами рақамо ва хона Ҳамадонӣ, сари канал пушти масҷиди Калонда. бо занг занед қачон мақсад кунед ва маълумотча аз худашон гиред. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар пушти варзишгоҳ гуфтагӣ ҳастае соҳибош. шаҳри Кӯлоб пушти варзишгоҳи дом новостройка уже тайёр. сехонага квартира ҳастае ки дар 7 ошӯран қарор дорад, 51 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дорад ва дӯстони азиз, бо баъзе чизош фурӯхта мешавад ки баъзе чизош кондитсионерам метиҳанд, термис дорад, термиси калон ва бочкаи 500 литра дорад. дӯстони азиз, қатъи насосош ва инчунин квартира ремонти беҳтарин дорад, медори фақат зиндагӣ мекунӣ. хоб квартира мега срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо камтар муомилаи хуби хуб дорад. шаҳри Кӯлоб пушти варзишгоҳ гуфтагӣ ҳастае. бухай маълумотча аз худашон мегиред. бо бисёр чизош мега фурӯхта мешавад.
срочная. Якум рақамош рақамои мегафон дӯстон азиз 24 соат кор мекунад 31 дуюмаш рақамои вавилок инаша кор мекунад. Инаш медонен маълумотша аз худашон гирен. Вариантҳои хуб дӯстон азиз дар ҳафтум мошина сехонага 51 квадрат. Марамат занг занен. خب نوارا تا آخرش تماشا کنین، لایکتون رو فراموش نکنین، گذارین و سیلکه نوارا در واتساپ ایمو پاسس کنین. از کجایی که با شما خانوان روزمره نویسه پیشکش میکنیم. میگذاریم با سوم زمینی فروشی. زمینی فروشی نازی حولگی است. بادران که سروشنا قرار دارد در شهر کلوب در محله قیدای ششم گفتگی است. ای سنتر کلوب میگد تقریبا میگد 10 минута راه است. پیشش میگد مکتب، مسجد، بالنیسه هست. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона фундаментҳои баланд рехтагӣ аст ва обсвет дорад. хоб кухни баня ҳамаш дуруст аст. 5 дар хона кухни баня гидаш маҳкам обсвет аз замини ҳамвор шаҳри Кулоб маҳаллаи қитъаи шашум центри Кулобда наздика где-то 5-10 минут роҳ аст. хоб мегад срочно мегад мефурӯшад бо нархи 75000 сомоне ки бо муомилаи хуби хуб дорад. кадом ида ки аз наздикии центри Кулоб ки замини ҳамвор фундаменташ баланд рехтагӣ лозим бошад, ин рақамошон ҳастаи дастии 55 ҳастаи рақамҳои Россия ки WhatsApp доранд. бештар маълумотша гирин. нархша мега 75 та бо муомилаи хуб мекунем. марамат кадом ида ки замин ки лозим бошад бо фундамент марамат занг занед аз дошон маълумотша гирин. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочнае аз шаҳри Ваҳдат. замин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Суфиён ай дарёча мегад болотар камтар ҷои беҳтарин. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона фундамент рехтагӣ аст ки бо коридор баняш кати. хоб дӯстон азиз ҷои ҳоҷатхонашам кандагӣ аст, битон питон рехтагӣ аст, фундаментҳо гирчам арматур мондагӣ барои хона кардан мустаҳкам. дурушам мақсад ки шаби фиби ҳама чизо пур кардан мондагӣ тайёр. об светоса гирдашта одамо мегад зиндагӣ доранд. шаҳри Ваҳдат деҳаи Суфиён аз дарёча мегад боло. нархаш мегад 45000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. 6 сотиқ 3 дар хона обсвет як калидор. ина рақамошон мегафон аст ки 24 соат кор мекунад. шахсон ки замин ки аз шаҳри Ваҳдат деҳаи Суфиён ки лозим бошад марамат занг занем, маълумоти пураша аз худашон гирем. дӯстон азиз шумо дам агар ҳам халӣ хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад марамат роё кунем, реклама мекунем. лайка фаромӯш накунем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки аз шаҳри Ваҳдат бо нархи арзон ва срочна. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Максимгорск гуфтагӣ аст соҳибаш. 10 сотиқ замин масоҳат аст ки 4 дар хона кардагӣ аст ки обсвет аст. як калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. ремонтҳои замонавӣ, гирди хона пол ниход маҳкам. 4 дар хона пол ниход ремонт кардагӣ аст, тайёра медори зиндагӣ мекунӣ. бо подвалам дорад, бо ошхона, баня, кухни, гирдаш маҳкам, забор, давроза ҳамаш аст ва дарахтони мевадиҳандам дорад. хона мегад срочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 420000 сомонӣ ки бо ҳамира мегад муомила мекунад ки хона мегад расходи бисёр шудагӣ аст, ҳамин нархта арзанда бо савдои хуб доштае. ранги коттеҷ мақсад. хоб ин рақамош аз рақамҳои мегафон кадом ида ки лозим аст марамат бо занг занед дига маълумоти пураша аз худашон гирен. дӯстон азиз шумо дам агар мақсад мошини фурӯшӣ боша, хона, замин, квартира, ягон помешин, ягон магазин, ягон аппарат, ягон техника, ягон рекламаҳои фирмини чизе ки барои реклама кардан бошад марамат роё кунем, мо пешкаш кунем, мо реклама мекунем. фақат хоҳиш ки ба хотири меҳнатомо я лайк кардем ҳозир гузорем ва агар имкон бошад силкаи навори моро дар лабои сайт падилсаш кунем, агар ки раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочна аз шаҳри Душанбе. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар ноҳияи 31 микрорайон аст дӯстон азиз. пушти ошхонаи ҳамадонӣ гуфтагӣ аст соҳибаш. якхонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, доми 5 ошона аст, 28 квадрати метр. квартираи мо дар 4 ошона қарор дорад, якхонага 28 квадрат, доми 5 ошона, ремонтшам хай хуб аст, барои зиндагӣ 100% мешавад. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ҳамаш шароитош хуб дӯстон азиз. открытый лестница, пушти ошхонаи ҳамадонӣ, аптека, банк ва ошхона дига чо дар наздикиш. квартира мегад срочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 251000 сомонӣ аст. бадаром хай бо қачон муомила мекунем. хоб ин рақамошо 918 шахсони ки лозим бошам хали квартира якхонага нархш арзон метавонем маълумота аз худашон гирем. лайка занед фаромӯш насозем.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтага аст, маҳаллаи Чортуд. 2,5 сотиқ мегад замина, қариб ки 3 сотиқа 2,5 сотиқ замин, 3 дархона кардага дӯстон азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, обси гидаш маҳкам, якта подвал дорад. Об ва свет мегад доимӣ ҳаста. Инчунин ҳуҷҷатош мегад 100%. Хай хона баъзеш мақсад тайёр, баъзеш тайёр нест. Хай бухтон дар навор дидем бо маълумота гирди хона полни ход маҳкам. Нархеш мегад 290 000 сомонӣ аст. Бо мегад муомилаи хуб дорад. خب رقمشون در پایین ویدیو بیلای نسته کدام دکی لازم است تون از مرامت زنگ زنین و نگفتن آمد که از کدام تریتوری، از کدام شهر، از کدام ناحیه، از کدام قشلاق، از کدام محله و شما زمین، خانه، کوارتیره که در کوکی باشد در تگ ویدیو خوشو کده نویسین. اگر که ما یافتیم در ویدیو آینده از فروشنده ها جدا کده به شما پیشکش میکنیم. تا آخر نوار مقصد تماشا کنیم و نوار پلیسش کنیم. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи Темурмалик гуфтага аст, доми 26 да. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Темурмалик, доми 26. Духонага квартира аст ки дар ҳаштум ошуна қарор дорад, 50 квадрати метр бо усве таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. Квартира мегад бо ҳама чизи чораш мегад фурӯхта мешавад, ремонти нав аст, бо хай маълумоти пурраша мегирад. Духонага дар ҳаштум ошуна нашуд лифт ва дигар маълумоти пурраша бо тариқи телефонатон гирем. Хоб квартира мегад срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо савдо дорад. 280 та шахсоне ки дар ку бошад, рақамошон мегафон аст дӯстон азиз, маҳрамат занг занен, дигар маълумотша гирен. Фақат мо барои шумо меҳнат мекунем, мақсад ки монтаж мекунем, хона мекунем, ҷидо мекунем, ай фурӯшонда ҳамаи лайка дареғ надорем, гузорен ва фақат ва ҳами силкаша подписаш кунем. мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи Правсоюз гуфтага аст, соҳибош пушти супермаркети Диор. Якхонага квартира аст ки дар панҷум ошуна қарор дорад, 30 квадрати метр бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, хай аткети лес нест дӯстон азиз. Хоб хона мегад ҳама чизу чораш кати фурӯхта мешавад, мақсад ки ҳама чиз дорад. Пеши мактаб мегад ва дӯстон азиз, пеши лице, яъне Правсоюза, пеши супермаркети Диор. Хоб инаша нархи 280 та бо савдои хуб дошта. 280 та. Хоб рақамошон дар поини видео аст, фақат харидори аниқ метавонад занг занад, маълумотша гирад. Хоб квартира хай ремонтош беҳтарин аст. Кадом метавон агар ки маъқул бошад нархиш якхонага инам хай 280 та бо рафта аз пешидем ва савдо кунем. Лайк занед ва навора подписаш кунем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар пеши Ҳоҷи Шариф гуфтага аст, Соҳибош. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардаги аст ки едаш полни худ маҳкам, хонаҳои нам хеле бараки нав кардаги, шкатур, монтаж, пантаж ҳамаш кардаги аст, каунтер ранг буруш мондаги, дигараш кардаги. Хоб 3 дар хона, якта кухни, якта баня, якта ҳоҷатхона дӯстон азиз, дохили хона мегад полни худ ҳамаш бо ғишти пухта мегад тайёр кардаги, ки ғишти пухта мегад айшари исёр мегад, ғишти пухта мегад бурдем. خب خیلی هموار گیدش محکم، خونه ها قریب که 95% آماده، رنگ بور مونده گشته، نرخش میگه 245,000 سومانی. خب پیش حاجی شریف رفته گشته، بخوای معلومات پورا طریق تلفن، رقمشون تیسیل هستون عزیز، با زنگ زنید معلوماتش از خودشون گیرین. و اگر شما دم چنین خونه فروشی، کوارتیر، زمین، ماشین، چیزی که برای رکام کردن باشه، معلومات رکام میکنیم. فقط نوارا تا آخرش تماشا کنید، لایک فراموش نکنید. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки доми Султони Кабир. Якхонага квартира аст ки дар панҷум ошуна қарор дорад, 27 квадрати метр бо усвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. ҳай пеши ҳамин мақсад ки Султони Кабир бозор, мақсад ки ҳама чизи лозими, аптека, банка, машинай, ҷои беҳтарин. خب نرخ کوارتیر میگه 260 تا بخای قچون سودا میکنه، ریمون دارد دوستان عزیز. یک خانه در پنجم شونم 27 کوادرات 260 تا با معامله داشته. خب در پایین ویدیو نوارش مقصد نمبرش هست، میتونید زنگ زنید دیگه معلومات گیرین و لایک فراموش نکنید. این بود نوار امضای ما. تو ویدیو نخدم